кормандони комиссарияти ҳарбӣ барои содир намудани ҷинояти қаллобӣ ба миқдори махсусан калон ба муҳлати 10 сол равони зиндонӣ гардид. иттилоъ медиҳад прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон. тавре иттилоъ дода шуд, бо ҳукми суди ҳарбии горизонти Душанбе нисбат ба хизматчиёни ҳарбӣ иҷрокунандаи масъул оид ба назорати мудофиаи ҳудуди зершӯъбаи сафарбарии комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе прапорщик Мирсалимов барои содир намудани ҷинояти қаллобӣ ба миқдори махсусан калон бо моддаи 247 қисми 4 банди Б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 10 сол бо маҳрум кардан аз ҳукми ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайяни мансубияти ҷавобгарии молу мулкӣ дошта ба муҳлати 3 сол бо адои ҷазоӣ дар калонаи ислоҳии дорои низоми пурзур таъин карда шуд. дар рафти тафтишот муайян шуд, ки Мирсалимов бо мақсади ғараз ва тасаввуроти молу мулки ғайр ё ба даст овардани хунук ба молу мулки ғайр бо роҳи фиреб ё сӯистифодаи боварӣ аз моҳи июл то моҳи сентябри соли 2022 дар 9 ҳолат ба содир намудани ҷинояти маҷмӯъ ба маблағи 689 493 сомонӣ зарари моддӣ расонидааст. аз ҷумла номбурда бо либоси низомӣ ба боғчаи кӯдакони рақами 31 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе рафта, худро ҳамчун намояндаи комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фирдавсӣ муаррифӣ намуда, бо роҳи фиреб аз сӯистифодаи боварӣ кормандони боғчаро гумроҳ месозад, ки гӯё аз ҳисоби ташкилоти хайриявии Арабистони Саудӣ ба оилаҳои камбинзоат ва ниёзмандон кӯмакҳои башардӯстона дастрас шудааст. агар хоҳишмандон барои гирифтани кӯмак ниёз дошта бошанд, метавонанд ба ӯ муроҷиат намоянд. кормандони Кӯдакистон аз мақсадҳои ғаразноки номбурда хабардор намуда, ба суханони бардурӯғаш бовар карда, дар маҷмӯъ 6793 сомонӣ маблағи пулӣ ҷамъ оварда ба вай доданд. ӯ ин маблағро гирифта ба манфиати шахсияш истифода бурда ба шаҳрвандон зарари моддӣ расонидааст. инчунин ном бурда амалиёти ҷинояткоронии худро давом дода, 2 октябри соли 2022 бо либоси низомӣ ба бозори Меҳргон бо соҳибкор Абдураҳимов вохӯрда, худро ҳамчун корманди комиссарияти ҳарбии муаррифӣ карда, бо роҳи фиреб аз сӯистифодаи боварӣ арз намудааст, ки ба ӯ 400 халта орд лозим буд, бояд ба қисми ҳарбии вазорати мудофиаи гражданӣ тақсим намояд. баъди пурра тақсим намудани маблағи ордҳоро ҳатман пардохт менамояд. номбурда баъди гирифтани 350 халтаи орди навъи якум ба маблағи 115 500 сомонӣ онро ба дигарон фурӯхта, маблағи ба даст овардаро ба манфиати шахсияш истифода бурда, ба шаҳрванд Абдураҳимов ба миқдори маҳсулоти калон зарари моддӣ расонидааст. бо чунин роҳу усул ӯ боз 29 нафарро фиреб намуда, молу маблағи онҳоро бо роҳи қаллобӣ ғайриқонунӣ аз худ карда, такроран ҷиноятҳои қаллобӣ содир намудааст.